مادرم حرفی بزن که تشنه لالاییم، من که جان میدم برایت همدم تنهاییم. من همیشه کودکم، آغوش تو جای من است. من اگر خوبم دایت پشت دنیای من است. بوسه بر دستان گرمت میزنم شاه دلم، با حضورت خانه روشن میشود ماه دلم. هرچه میخواهد دلم پیش تو پیدا میشود، این همه خوبی چجوری در دلت جا میشود. مادر همه جان و تنم، شوق نفس کشیدنم، به موی تو قسم تویی دلیل زنده بودنم. مادر همه جان و تنم، شوق نفس کشیدنم، به موی تو قسم تویی دلیل زنده بودنم، دلیل زنده بودنم. مادرم سنگ صبور بیقراری های من، مرهمی بر زخمای دل تنهای من. مادرم دور تو میگردم عبادت میکنم، مادرم جای خودش عشقم صدایت میکنم. مادرم جانم فدای چهره معصوم تو، هرچه میخواهی بگو من نه نمیگویم به تو. مادر همه جان و تنم، شوق. Ассалому алайкум, бинандаҳо, тамошобинони азизи шабакаи Шаҳнон. Имрӯз ҷамъи табрикоти Шаҳнон боз дар тарабхонаи Уровота барои табрик кардани ҷашни зодрӯзи модари азизи хонадон, бибиҷони азиз Турсун бибиби омадаем. Аз номи фарзандон, аз номи Зафарака, Фарухака, Озодака, Шерзодака, ҳамчунон аз номи Зулфироити, Фирӯзоити, Покизоити, келинпошоҳо модари азиз, албатта фариштаи хонадонро табрик мегӯям. Ҳамроҳи шумоён ба ҳам мебинем, бо мо бошед. Мо оғоз кардем, рафтем. جان میدم برایت همدم تنهایم، من همیشه کودکم، آغوش تو جای من است. من اگر خوبم دایت. Ассалому алайкум, меҳмонони азиз, ассалому алайкум, меҳмонони тарабхонаи Уровота, меҳмонони хонаводаи шодравон Урғунбобо. Ҳамаи шумоёнро ба ҷашни зодрӯзи Турсун бибиби хуш омадетон мегӯем. Қадамҳои шуморо болои дида раҷоли азизро таклиф мекунем. Бибиҷон, марҳамат, ба назди мо наздиктар местем. Фарзандон, гузаретон ёла шумо наздиктар. Ҳама ҳама омон. Турсун биби, зодрӯз муборак! Рӯзи таваллудро, имрӯза рӯзи шукронаатонро бароятон муборакбод мегӯем. 120 сола шаведу баъд аз он пир шудан барои шумо рухсат аст. Як оилаи хушбахтро сазовор шуда, соҳиби ин хел фарзандҳои асил шудан ин ифтихор аст. Ҳозиртон даромад ҳамроҳи фарзандон суҳбат кардем, гуфтанд, Худо раҳмат кунад падари азизамонро, шодравон Урғунбоборо, ки Уғлонбоборо, ки агар имрӯз, агар гуфтан гуноҳ аст, Ёлонбобо мебуданд, боз дилу дидаҳои мо пур мешуд. Худоро шукр мегӯем, ки модари мо, фариштаи хонадони мо ҳамроҳи мо ҳастанд. Мо ифтихор мекунем фарзанди чунин падару модар буданамон. Бар ҳамеша мехостем дар сари мо сиҳат саломат бошанд. Модари азизам, дар ин синни соли муборак зиёрати умра, зиёрати ҳаҷи акбар насиб кунад, ҳоҷи бибӣ шуда дар хонадони мо фариштаи хонадон шуда гаштан насиб кунад. Гуфтанд, мегӯянд, боз аз дил шеър мегӯям барои модарам, аз садоқат мекунам ҷонро фидои модарам, меҳри бемонанди ӯро солҳо парвардаам, мениҳам бо шодмонӣ сар ба пои модарам. Хизматаш ро кардам ва нури саодат ёфтам, чун баҳор орост умрам ро ризои модарам. Модарҷони азиз, фарзандон ифтихор мекунанд ва албатта шумоям бояд ифтихор кунед аз будани чунин фарзандон. Ҳамаашон як инсонҳои абармарди оқсои азим ҳастанд, шоҳписарони асилатон, духтарони нозанинатон, катвонуи хонадон. Албатта ин оилаи хушбахти шумо ба оилаҳои навҷавон ҳамчун ифтихор аст ва ҳамчун намуна мисол биёрем меарзад. То ҳастии ҳаёт дар сари фарзандон соябон бошед. Имрӯз шуморо аз номи фарзандони азиз Зафарака, Фаррухака, Озодака, Шерзодака, Зулфи Роитӣ, Фирӯз Оитӣ, Покиз Оитӣ, келин подшоҳон, набераҳои бешумор табрик мегӯем. Мегӯянд, ту ҳастӣ дар шаби тори дилам маҳтоб, модарҷон, набошӣ дил шавад як халтаи зардоб, модарҷон. Агарчи зиндагӣ кардааст дилсангам, вале бе ту дили сангам шавад аз дуриҳоят об, модарҷон. Сарафрозат кунам дар чашми халқи рӯи дунё, ман зи ту омӯхта фарҳангу ҳам одоб, модарҷон. Дурсин биби, зодрӯз муборак бори дигар. Дар сари фарзандон сиҳат саломат, ҳеҷ вақт хастагиро набинед, ҳамеша сиҳат саломат шуда ҳузурро, ҳаловати фарзандонро дар дами пирӣ, давлати пириро дида гаштан барои шумо насиб кунад. Бори дигар аз номи ҳамаи фарзандон шуморо табрик мегӯем. Мегӯянд, бо чашми бино фариштаро дида намешавад. Ман дар чанд ҷоҳо гуфтам, на, чаро мешавад. Ҳар модарони мо фариштаи хонадони мо ҳастанд, фақат ду қаноташон нест. Шумо ҳамчун фариштаи хонадон ҳастед. Аз он рӯи пур аз нурониятон нур ҳеҷ вақт канда накунад. Дар сари фарзандон сиҳат саломат, тоҷи сари тиллоии фарзандон шуда гаштан насиб кунад. Зодрӯзатон муборак бошад, модарҷони азиз. Ҳамеша монанди ҳамин дастагулҳои зебо шукуфон шуда гаштан барои шумо насиб кунад. Аз номи фарзандон гулдастаи зеборо тақдим мекунем. Марҳамат, зодрӯз муборак бошад, муборак бошад. Ва албатта ҳама якҷоя фарзандон мехостем инра ҳамроҳи модарҷони азиз бурем, аз он танаввул кунем, баъд аз он бошад суханҳои табрикотиро мешунавем. Марҳамат. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. Понедельник или среду, мне без разницы, приеду, потому что день особый на табло календаря. Хоть на Мазде, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши, ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Я не Пушкин, не Есенин, я стихами не умею. Я могу лишь по-простому, но от сердца пожелать счастья, радости, здоровья, дачу где-то в Подмосковье, чтобы на твоем столетии вновь могли позажигать, чтобы на твоем столетии все могли позажигать. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. Муборак бошад, зодрӯз муборак, бибиҷони азиз. Ҳамеша монанди имрӯз дар ҳурмат, сиҳат саломат, монанди имрӯз зебову ҷавон шуда гаштан барои шумо насиб кунад. Ҳамеша Аз ҳама набераи хурдтарина тӯяша дидан насиб кунад шумо ба. Таги чи мелиқаш ба дар омада ҳазора лекҳо хондан насиб кунад. Рӯзи хурсандиятон муборак бошад. Мехостем якто якто аз фарзандон суханҳоро сар кунем. Марҳамат. Ассалому алайкум, меҳмонони азиз, хуш омаде ба ин рӯзи зодрӯзи модарҷони ман. Ман аз номи худам, модарҷони азиз, шуморо аз таҳти дил табрику муборакбод менамоям. Илоҳо, умри дароз бине, бо ҳамин хел невараода, фарзандода дуои нек карда гарде. Ёд орам модари ғамхорро, модари ғамхори хушгуфторро. Ҳар ки бошад соҳиби ақлу тамиз, модарашро доимо дорад азиз, модарашро доимо дорад азиз. Агар рафтам туро аз бад, накардам сояд дар сар, намондам сар ба поят гар, бубахшо, модари ҷонам, намондам сар ба поят гар, бубахшо, модари ҷонам. Бароят сина афгор аст, дили ғам дида бемор аст, дили ғам дида бемор аст, гуноҳи банда бисёр аст, бубахшо, модари ҷонам, гуноҳи банда бисёр аст, бубахшо, модари ҷонам. Ба эътиборатон раҳмат. Салому алайкум, меҳмонон ва мезбонони азиз. Имрӯз зодрӯзи модарҷони ман. Ҳамаотон хуш омадед. Мана ба дарсахони мо шишта нозу неъматҳо барои шумоҳон. Модарҷон, модарҷон, ман мард шудам, сарам сафед шуд, аммо аз дуои неки шумо ҳанӯз ҷавонам. Модарҷон, дар ҳаққи модари ман чӣ қадари гап занем, кам аст. Ҳама вақт дар сари моҳо, небараҳо дуогӯй шуда гардед. Модарҷон, бедарду беранҷ бошед. Раҳмати калон ҳайсбо. Хуш омадед, хуш омадед, нури дида, тоҷи сар. Ба день рождения мегӯянд, зодрӯзи модарам. Раҳмати падарам мегуфт, он чизе аён аст, ҳоҷати баён нест. Чизе ки ина гуфтан, бо ман хавайда ҳамроҳ. Хуш омадед, майла. Ассалому алайкум, меҳмонон, мезбонон, ҷигаракон, хештаворо, ҳама ҳамаотон хуш омадед. Имрӯз зодрӯзи модарҷоном буда. Чӣ мегӯм ониятон? Илоҳим, саҳат надурое. Ингаша ҷамъу ҷамъ шудан, худо хоҳа, ҳаҷ рафта омадантон насиб кунад, ҳоҷиона шудантона якҷоя бо хел ҷашн гирем. Ҳар як модар, ҳар як модарҳо гӯем, акн аз ҳамин майтикако сар шуда модар ҳисоб шудасай то шумоҳо, ҳар як каса насиб кунад хел рӯзи хурсандӣ ҷамъу ҷамъ шудан, мул шавем, кам нашавем. Онякум табрик. Илоҳим, дар сари мо ҳамеша ҳамин хел сиҳат саломат бошед, дарду ранҷа набине. Худо хоҳа, фоҷиона шудан тона насиб кунад, ҳамин хел ҷашн гирем. Замину осмони ман туи модар, туи модар, ҷаҳони беканори ман туи модар, туи модар. Илоҳим, сад дадрои онякум. Биби ҷонам биояд, дилу ҷонам биояд, аз роҳи дур биояд, ба зур ба зур биояд. Бибим ояд, мо хурсанд, кисаҳояш пур канд, мамизу нағз меорад, чизҳои нағз меорад. Гапакони бибим ширин, қанд барин, асал барин, бибим кони афсона, бибиҷонам ягона. Ассалому алайкум, хештаборон, ёру дӯстон, бинандагони гиромӣ. Иҷозат фармоед, ман аз номи оилаам, аз номи худам онаҷони ширинро табрик кунам. Бигзор он якум чӣ нияти муроде доре, ниятҳои неки дунё ҳамаш дарасе, онаҷон. Худо яктову ту яктои модар, бароям аз ҳама болои модар, модари хоксори беозори, модарҷонам, модари чӣ қадаре ки сухан ронем, камӣ дорад бароятон, онаҷон. Сок бошед, аз сармон саломат бошед. Дар нигоҳат ашки фармон, дар садоят оҳи пинҳон, ҳар нафас сӯзи бароям, модари ҷон, модари ҷон. Ман чӣ кардам аз бароят, дар ҷавоби аллаҳоят? Ҳар чӣ созам, аз ту созам, дар ҷавоби аллаҳоят. Нури худо модарам, ай бебаҳо модарам, ту шаб чароғи зиндагим, гули ҳаё модарам. Модарам, ҷону дилам, бе ту ҷаҳонро чо кунам? Ҳама меҳрам бо тую, ман дигаронро чо кунам? Ассалому алайкум, меҳмонон, мезмонон, хуш омадед ба зодрӯзи модарҷони ман. Ман имрӯз мо зодрӯзи модарҷонамро ҷашн гирифта истодаем. Ман мехостам аз номи худам ва аз номи аҳли оилаам модарҷонамро ба рӯзи зодрӯзашон табрик гуфта ва модарҷонам умри дароз, сиҳат, саломатӣ мехоҳам. Илоҳим, ҳама вақт хушбахт бошед, ҳама вақт ханда аз лабонатон дур нашавад. Дар дилам шодӣ бо ашк меояд. Шумо на танҳо бибии ман, балки дили гарм, дуои зинда, сутуни зиндагонии мо ҳастед. Ҳар сухани шумо маро тарбия кард, ҳар дуои шумо маро муҳофизат намуд. Вақте ҳаста мешавам, номи шуморо ба ёд меорам, дилам таскин меёбад. Агар ман то охири умрам ба шумо миннатдорӣ намоям ҳам, муҳаббати шуморо баргардонда наметавонам. Зодрӯзатон муборак, бибиҷон. Ассалому алайкум, меҳмонон ва мезбонони гиромӣ. Ман имрӯз 20 январ соли 2026 сол ҷашни зодрӯзи бибиҷонамро гузарондаем. Аз офтоб гармӣ, аз одамон некӣ, аз Худованд саломатиро мехоҳам. Лабонатон пур аз ханда бошад. Табрик мекунам, бибиҷон, садсола шавед. Умри дароз бине, 100 сол умр бине, илоҳӣ дароз шавад. Ассалому алайкум, меҳмонои азиз, аз дуру наздик омада дар ин зодрӯзи апаи ман, ки 73 сола шудам аллака. Ин апаи ман баъд аз модарам ки модар бар ин ба ман, барои ман модарам, чунки баъди модарам ин касба такя карда мегӯям. Илоҳим, ҳамин апая ки ман 100 та дурану баъд пир шаванд, дар сари мо ҳамеша соқу саломатак бошанд. Ҳамин апама ки бинам, ман модар ма дидагӣ мешам. Илоҳим, 100 сола шавед, умраки дароз, ризқаки зиёд диятона худо. Раҳмат. Ассалому алайкум, меҳмонои азиз, ҳаме хеша таврот, духтаракот, неварякот, бачакот, ҳаме илоҳим, турсунби 100 та дуро ҳузура ки ҳаминоди умраку дароз шавад. Падаршон умри дароз надид, инако умри дароз бинад, фарзандакошона буроранд, хононанд, умракошон дароз шавад. Шаҳарако зада гардан, худо нигоҳ дорашона, айла ҳуру ҳамаят умри дароз бинед. 100 та дуро илоҳим. Бародар, умри дароз шава, илоҳим, ҳамаятон раҳат куза мегарде, худо нигоҳ доратона. Инсон ҳам мехоҳад як писарча бин. Илоҳим, 100 та дурои умратон дароз шавад. Почон мегуфтанд, ки худат хайсингилум нестӣ, худат духтари калонимӣ. Ман духтари калонитон. Илоҳим, ҳама вақт китфои мо поён накунед, ҳатама фарзандотона китфша поён накунед. Ҳама вақт умратон дароз шуда, хушу хурсандӣ кардагани хози дида, ин хушрӯтар биде. Фақат хурсандиҳо багарда, илоҳӣ, афияку. Умратон дароз шавад. Ассалому алайкум, меҳмонони азизу гиромӣ, хуш омадед ҳамякотон. Илоҳим, бибиҷони манам ягон бор ҳамин хел гапи сахт назада, ману худуд нагуфта, си чанд сол меша зиндагӣ кесем. Илоҳим, бо 100 соли дигар қатиётон зиндагӣ кунем, бибиҷон. 100 та дурои илоҳим, дар сари ҳам якомон бахти ҳама монда, доимо сиҳат саломат бошед, илоҳӣ. Ин дафъа, худо хоҳад, ҳаҷ омадагиётона, ҳоҷиёна шуда омадагиётона бо ҳамин хел ҷашн мегирем. Раҳмати калон ҳам якотонда барои омадагиёт. Аввало, ассалому алайкум, меҳмонон, хуш омадед ба зодрӯзи бибиҷони ман. Бибиҷони ман, мо чор келун ҳастем, ҳамамон дар як ҷо зиндагӣ мекунем. Бибим ба мо то ҳоза гапи сахт назадагиам. Раҳмат, мо чӣ қадаре ки ба шумо миннатдорӣ мекунем, кам аст. Илоҳим, 100 та дуруе сари ҳамаомонда соғ боше. Илоҳим, бо ҳамамона тӯёи фарзандомонда ҳами хеле якҷоя тӯя гузарондан насиб кунад. Шумо сар шуда, раҳмати калон. Илоҳим, 100 та дуруе, биҷон. Ҳар саҳар мехезаму ёдам ба ёди модарам, гул ба гул мепечаму ҷигар кабобам модарам. Модарам, ҷону дилам, бе ту ҷаҳонро чо кунам? Ҳама меҳрам бо тую ман дигаронро чо кунам? Ман ки онам нестиям, ҳами мерада ҳами янга мондагӣ. Янгаҷон, илоҳим, 100 та дурои ҳузури ҳама балякотона бинед. Барои мо ҳамеша ҳамита ёш гарде, янгаҷон, умратон дароз шавад. Онха нақстон мебинам, бароси ҳавай мебиём пешакотон. Табрик, бибиҷон, умратон дароз бошад, дар сари ҳамамон соғ бошед. Ассалому алайкум, хешу таворо, ҳамсояҳо, ҳаммаҳаллагиҳо. Ҳама гапҳои нека фарзандон, невараҳо гуфтанд. Турсунбиянга, шумо да сиҳат, саломатӣ, умри дароз, ҳаёти босафо, умри бобарокат металабум аз Худованди Карим. Илоҳим дар сари фарзандо ҳамавақт сиҳату саломат бошед, бахти ҳамсояҳо дам раво омадо канда нашава. Ҳамун соли кӯҳнада орзуи ҳаваси нарасидагӣ ниятҳотона ҳамин соли навда расе. Илоҳим ҳаҷ рафта хоҷиона шуда би. Илоҳим сиҳату саломат бошед. Раҳмат, саломат бошанд. Гуфтанд ки ҳамсояҳо сухан мекунанд. Хоб. Аввало барои сухан ташаккур. То ҳаёт бошад, бошед дугонаҷонам. Ҳамеша зебою сарбаланд бошед дугонаҷонам. Дар оғӯши фарзандо, дар оғӯши наберагону волидаён ҳамеша хушбахту хушфарозу хушпазир бошед дугонаҷонам. Мана дар боло хеле суханҳои хубе гуфта гузаштам. Ман он суханҳоро такрор намекунам. Аз номи ҳамаи ҳамсоягон, аз номи ҳамаи ҷамъомадагон, аввало ҳамаи фарзандонашон, писарон, духтарон, наберагон, ақрабонро ба ин рӯзи зодрӯзи модарашон муборакбод менамоем. Дар ин лаҳза дида истодаем ки меҳру оқибат, ҳурмати фарзандон ба модарон, келунҳо, наберагон дар оила на қадар меҳру оқибатро имрӯз дар чеҳраи ҳамсоямон дугонаҷонам Турсунбидигона нури бахт шуда дида истодаем. Ман аз номи ҳамсоямон аввало дугонаямонро ташаккур мегӯям ба ин таклифашон. Сиҳату саломатӣ, умри дароз, тамоми хушиҳои зиндагиро хоҳонам. Бигузор ҳамеша умри саъдиёная бинанд. 123 сол, 22 сол дар сол аз сол ин зодрӯзро бо наберагон, аберагон, волидаёни худ ҷашн намоянд. Ман шеъри навистагиамро давом медиҳам. Дугонаям Турсунбиҷонакам, мисли гул зебою хандонакам, дӯсти содиқу беҳтарин ва ҳамеша бахту саодат ба шумо мепурсам. Рӯзатон муборак шавад илоҳим. Боз мегӯям садсола шавед. Ман аввало имрӯз боз ба Ҳусейнҷон ташаккури калон мегӯям, чунки 5-6 сол боз ки дар хурсандиҳои ҳамдеҳаи мо ҳам нафас мепӯшанд, бо фарзандҳои мо хурсандиш, дар чеҳраи модарони мо хурсандиш, аз нури эҷодиёти худ, бо шеърҳои писандомезаш, бо суханҳои некаш, бо қадами ҳурматаш ҳамеша ба ин хурсандиҳои мо хурсандӣ илова мекунад. Илоҳо ба гурӯҳи табрико ҳеҷ вақт чашм нарасад. Ҳамеша дар хизмати хурсандии мо ҳозир бошед. Боз ба фарзандо, ба ҳамаи шумоён ташаккур мегӯем. Илоҳо модаратон ҳамеша дуогӯи шумо бошанд. Ҳамеша дасти дуои некро дар рӯзҳои хурсандии шумо кушоянд. Ҳамеша дарахти сабзи хонадонро бо дуои неку бо меҳрашон об диҳанд. Хуш омадед ҳамагони азиз. Хуш омадед ҳама меҳмонакҳои Турсунби дигона. Ҳами 74 солагӣ умрашон қадам монданашон ба 70 табрик мекунам аз таҳти дил. Илоҳим ҳамавақт шоду хурсанд дар ҳузури бачаҳо, давлати пирӣ ронда, саҳат саломат гарданд. Ҳаминҷо шиштагӣ ҳам якоям ба ҳамин рӯза худо расонад. 70 солагӣ, 70 мегӯянд, лекин ин ҳоли гап дурӯғ будагист мегӯм. Мана ҳами Турсунбия дида ман гуфтам ки ҳоли ин анча умр мебинад, афтида худо нигоҳ дорад. Ҳамаҳомон ҳамин рӯзҳоя дар мин баъд ҳам ҷашн гирем, ба ҷашнгирӣ ҳозир шавем. Ҳамаҳотона хайри мақдам хуш омадед мегӯям. Илоҳим 100 сола шавед дигонаҷон. Ассалому алайкум меҳмонон ва меҳмонони киромӣ ва манам рӯзи таваллуди дигонаам буда. Илоҳи ҳамта садсола шава, умри дарози, ризқи фароға бина ва ҳузуру ҳаловати фарзандакоша бина. Илоҳӣ, мевара, эвара, чевараҳоят тӯи тамошонда сару бар шуда гарда, ҳамавақт ҳама хел хурсандӣ карда гарда. Дигона, садта шурои илоҳӣ, дигонаҷон, Турсунбиҷон. Гапа намедонам, ман мебахшам. Э Худои меҳрубон, Турсунби худа, илоҳим, умри дароз бинӣ, ризқои фароз бинӣ, ҳузури ҳамаи фарзандота бинӣ, духтароту, бачаоту, неваро, ҳама куёшон ҳамеша дастархони хушрӯ катӣ гизара, ҳама вақт хурсанд бошӣ. Илоҳим, ҳами умра ки дароза, ба ҳами хурсандӣ, хучакчаки худа, ҳами ба ҳами хучакчакӣ гизара. Илоҳим, худоҳои нақ шавем, умрои дароз бинем, ризқои фароза бинем, фарзандомон дар пушти паноҳумон монад. Раҳмати калон. Турсунби бибӣ, дар ҳаққи шумо ин қадар суханҳои нек будааст, ҳамашро шунидем. Бигзор дар қалби онҳо аз ин ҳам беҳтаринҳо ҳаст. Мехостем ҳамон суханҳоя бо рақс исбот кунанд. Якҷоя ҳамроҳи шумо рақсем, хурсандӣ кунем, ҷашни зодрӯзро баргузор кунем. Чӣ хеле ки фарзандон гуфтанд, ҳамин сол якҷоя аз зиёрати ҳаҷ омаданатонро пешвоз гирифтан барои мо насиб кунад. Марҳамат, суратҳои рақсӣ барои шумоён. Зодрӯзатон муборак, марҳамат. Кулсумбибиро дар рӯзи хурсандӣ, ҷашни зодрӯзашон табрик карда, ин лаҳзаҳои пур аз шодиёнаи ин хонаводаро ҳамроҳи шумоён ба ҳам дидем. Бо мо бошед, бо шабакаи Шаҳнон. Саломат бошед.